Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экрани телефон мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиятонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмон нашавед. Подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. Дар канали мо ҳаррӯза видеонавор аст. Обуна шавед ки аз видеоҳои ҳаррӯзаи мо бохабар шавед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинаҳои бародаро чӣ хел мошинаҳо дар корай дар комментария бинависен. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. хуб бародаро, як мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузуфи универсал, соли барои 6992, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикаи. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш бошад 12000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 86000 рубл. соҳиби мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад, савдо намешавад, нархи охириша. занг занед бо маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини албатти Opel Astra F дар кузуфи хачибек, соли барои 1997, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикаи. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 30000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 216000 рубл. соҳиби мошин мега мотор зурай, расход надорад, люк задни камера губкават кардагиай, хадавои нав, ҳуҷҷатош 9 моҳи дига мондай, чашкош варид надора, срочно пул дар кор шидай. занг занед бо арзон ам мешидабдай, номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед вариантотона пешкаш кунед. хуб бачаҳо, мошини албатти Opel Astra G соли барои 1998, объем моторш 1.6, сӯзишвориш бензини газа, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 33000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 237000 рубл. 4 баллон нав, 4 электропакет, кондисионер 100%, хадавош 100%. бо занг занед маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бачаҳо, мошини албатти Nexi Daewoo соли барои 1995, объем моторш 1.6, сӯзишвориш бензини газа, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 16000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 115000 рубл. соҳиби мошин мега 12 моҳига ҳуҷҷат дорад, мотор хадавои аккумуляториш 100%, 4 баллониш навай, краскаш навай, чашкаи пеши ақибиш заводскояй, пеши ақиб задагӣ пусидагӣ надорад. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини албатти Daewoo Tico соли барои 1993, объем моторш 1.1, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ёвон. нархш бошад 8000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 57000 рубл. мошин аҷоиботай, камбудӣ надорад, 4 баллон нав, акклиматор нав, мотор нав, хадавои нав, ягон камбудӣ надорад. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед вариантотона пешкаш кунед. хуб бародаро, мошини албатти Lada Priora соли барои 16007, объем моторш 1.6, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 23000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 165000 рубл. соҳиби мошин мега мошин 100%, яксола ҳуҷҷат дорад, сомонӣ дар корай, барои ҳамин мефурӯшемаш. харидори аниқ занг бизана, бо гап мезанем. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини албатти ВАЗ 2101 соли барои 1974, объем моторш 0.6, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Деваштиҷ. нархш бошад 10000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 72000 рубл. мошини сабукрави хизматӣ фурӯхта мешавад. бародаро, касе харидор бошад, бурд мекунад. мошинча 100%, ҳама ҷош заводской, переделка надора. маълумоти бештар метавонед дар ҳамин номеро дар имо Viber занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед.
бародаро мошини навбатӣ вазн 2104 соли бароиши 1996 объём моториш 1.6 сӯзишвориш бензини газа коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нақш боша 7000 сомон ба курси 1,50 рубл. соҳиб мошин мега дар документҳош тамом шудагиай харидори конкретӣ бошад дар пеши мошин савдо мешавад срочни фурӯхта мешавад. номераш дар рӯи экрани телефона занг занед маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро мошини навбатӣ вазн 21066 соли бароиши 1996 объём моториш 1.3 сӯзишвориш бензини газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар спитамен нарх боша 7000 сомон ба курси 1,50 рубл. документҳош дар моҳи октябр тамом шудагай занг занед маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро мошини навбатӣ вазн 2107 соли бароиши 2008 объём моториш 2 сӯзишвориш танҳо бензинай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нарх боша 21000 сомон ба курси 1,151 рубл. соҳиби мошин мега мошини ништиягай моториш шевролетай срочно фурӯшиай документҳош тамом шудагиай номераш дар рӯи экрани телефона занг занед вариантатона пешкаш кунед. бародаро мошини навбатӣ вазн 2109 соли бароиши 1988 объём моториш 1.5 сӯзишвориш бензини газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш боша 5000 сомон ба курси 1,36000 рубл. ду баллонаш навай ду баллонаш кӯнай моториш самарай ҳуҷҷатош тамом шудагиай ҷои нархаш 5000 сомонай дига арзон намешавад. номераш дар рӯи экрани телефонай занг занед вариантатона пешкаш кунед. бародаро мошини навбатӣ вазн 2110 соли бароиши 1998 объём моториш 1.6 сӯзишвориш танҳо газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш боша 7000 сомон ба курси 1,50 рубл. соҳиби мошин мега документ надора лабаҳоиш кафидагӣ дига ҳама ҷош 100% бефоида занг назанед харидори конкрет бошад занг занад алишам мешавад номераш дар рӯи экрани телефона занг занед маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро мошини навбатӣ вазн 2112 соли бароиши 2003 объём моториш 1.6 сӯзишвориш бензини газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш боша 15000 сомон ба курси 1,80 рубл. соҳиби мошин мега 4 электропакет полни губкават кардагиай харидори конкрет занг бизанад срочно фурӯхта мешавад бо арзонам мешавад. номерро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро мошини навбатӣ вазн 2114 соли бароиши 2007 объём моториш 1.7 сӯзишвориш танҳо бензинай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш боша 17000 сомон ба курси 1,122000 рубл. срочно сум дар кораи бародаро мошин 100% черепахош варид нест баллонош навай салонош тозай маълумоти бештар бо телефон номераш дар рӯи экрани телефонай занг занед вариантатона пешкаш кунед. бародаро мошини навбатӣ вазн 2115 соли бароиши 2003 объём моториш 1.5 сӯзишвориш танҳо бензинай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар истаравшан нархш боша 15000 сомон ба курси 1,80 рубл. соҳиби мошин мега документош 6 моҳи дига мондай 4 баллонаш дар ҳолати миёна қарор дорад бо савдо ҳам мешавад распродажай срочно пул дар корай. бародаро мошини навбатӣ вазн 21099 соли бароиши 2002 объём моториш 1.6 сӯзишвориш бензини газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш боша 11000 сомон ба курси 1,79000 рубл. электропакет инжектор 100% нав красия кардагӣ моториш масъала намехӯрад 1-2 мелеш надорад тамом харидори аниқ боша занг зана бо чақчақ мекунем срочно сум дар корай.
номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.